همه طرف ما آماده هستیم و تنها برای غلبه میبریم. دربی همه وقت تیاری دیگه خیلی میگذرد. دینو فکر میکند باید با این حمله متوجه شویم. ضربه لکه مخلصان خیلی دل شکسته هستند. دستی استرابشان به لیگ یکم میرود. برآمدیم گفتیم مربی کردیم بازی را غلبه کردیم. ما در майдони Истарафшан арена шаҳри Истарафшани Бостонӣ қарор дорем ва баъд аз чанд лаҳза дерби сӯхт миёни ду ҳарифи азалӣ дастаи Истарафшан ва Хуҷанд баргузор мешавад. ёд доред ки бозии аввал миёни ин дастаҳо танҳо бо як гол ба нафи Хуҷанд ҷамъбаст шуда буд. акнун мо интизор дорем ки дар бозии ҷавобӣ Истарафшан ки ба ҳайси аутсайдери чемпионат ҳаст чӣ гуна дар муқобили ин ҳарифи азалии худ бозӣ мекунад. мунтазир мешавем. дӯстони азиз, Милан Милованович сармураббии дастаи Хуҷанд ҳоло дар назди мо қарор доранд ва аз эшон пурсон мешавем ки омодагии онҳо ба ин бозӣ чӣ гуна аст. Мы уже готовили команду за эту игру. Я надеюсь, что хорошо подготовили и что будем показать одну хорошую, достойную игру, чтобы выиграли очки. А и мы должны выиграть Истарафшан, поэтому будет, да, мотивация будет и у одних, и у других. И надеюсь, что все будет в рамках спорта и что будет выиграть лучше. инак то оғози бозӣ чанд лаҳзаи дигар боқӣ мондааст ва мухлисон ҳам оҳиста оҳиста дар варзишгоҳ зиёд мешаванд. дар назди мо директори клуби футболи Истарафшан Алишер Фозилов ҳастанд. аз эшон пурсон мешавем ки омодагии дастаи Истарафшан ба дерби сӯхт чӣ гуна аст. чунки дерби ҳамеша миёни Истарафшан ва Хуҷанд дар кадом сатҳе ки набошад бояд дар сатҳи баланд баргузор шавад. البته خیلی که همگاه میدونن در تابستان یک تا دربی وجود دارد. دربی که در سطح بلند در سطح بلند تاریخی بزرگ دارد. بله. استرافشان خوجند استرافشان آمادگی دسته همه طرف ما آماده هستیم ما تنها برای غلبه میبریم. اما یک نکته همین است که استرافشان در زینه آخر است این تاثیر نمیرساند به همین بازی مقابل خوجند. کمی بیش تاثیر پسیکولوژی هست. ما از جهت پسیکولوژی بچه‌ها آماده کنیم بازیگرا ما امروز فقط میبازیم غلبه میکنیم فقط پیشروی برای فقط غلبه میبریم. نبودن مربی در همین منطقه تکنیکی یگان تاثیر نمیرساند به فکر شما؟ البته کمی بیش تاثیر میرساند و یاردمچای مربی در اینجا حضور دارند اداره میکنه. موفقیت به شما. دوستان عزیز قبل از شروع رقابت ما در نزد کهنسالترین مخلصان دسته Истарафшан قرار داریم. آنهایی که شاید زیاده از 100 بازی دسته Истарафшан را تماشا کردند و پرسان میشویم که امروز از این رقابت از دربی سوخت چرا انتظار هستند؟ چرا انتظار هستید از دربی سوخت میان Истарафшан و خوجند؟ غلبه رو انتظاریم. دربی اول در خاطرتون هست ماه اپریل شد. با فکر شما امروز Истарафшан میتواند غلبه کند یا نه؟ حرکت میکند غلبه کردنش در کار برای که از ویش لیگ نغلطیده نشد. با فکر شما برای چی Истарафшан عین حال در زینه آخر جدول است؟ چی سبب ها است که Истарафшан موفق نمیشود؟ Истарафшан اکنون بازیش یافته شده است. من این بازیگرای نو آمد خدا خواهد امروز Истарафшан البته میبرد. چی خیلی که نباشد میبرد. همین میگن که دربی مقابل خوجند همیشه در سطح بلند برگزار میشود. شما امروز باور دارید به دسته خود؟ باور دارم. باور دارید؟ باوری دارم. با حساب چند بازی به انجام 1-0 به فایده Истарафшан بود. Истарафшан برای
шуду хурсанд кардани мухлисони худ ба як тартиби бояд бозӣ конанд. Ин буд ҳайати асосии дастаи Истаравшан ки ин дастаро Алишер Фузилов бозигарон омад. Боз ғайр аз ӯ Музваккали Банту, Дуйкури Абдуллай, Неҷи Ибука. имконият барои зарбазанӣ, зарба эҷро мешавад ва дарвозабон хеле хуб ин вазъиятро бартараф мекунад. Як кӯшиши дигар, пас бақӣ барои зарбазанӣ, зарба эҷро мешавад ва туп алутар аз дарвоза аз майдон берун меравад. Саидшоҳ Бузоров. Пасё бақӣ аз он ҷо ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва Ҷаҳонгир Эргашев бо туп. Ҷаҳонгир имконият меҷӯяд, пас медиҳад, фурсати беҳтарин, зарба ва гол. дар ин ҳамла ҳама корро Ҷаҳонгир Эргашев кард. дӯстони арзманд, Тоҷикистон дар соли 2024 метавонем мушоҳида кунем ки чӣ гуна инҷо. дӯстони азиз, дақиқаи 12-уми рақобат ҳисоб аллакай 0-1 ба фоидаи Хуҷанд аст ва як гузариши Ҷаҳонгир Эргашев ва автогол ба қайд гирифта шуд. ҳисоб ба нафи меҳмонон аст ва мебинем ки бозингарони дастаи Истаравшан ба ин гол ҷавоб гуфта метавонанд ё на. хотиррасон мешавем ки охирин бозии худро Истаравшан муқобили Сардор анҷом дод. бозӣ 1-1 ба анҷом расид дар доираи ҷоми Тоҷикистон ки бозии ҷавобӣ буд, вале бо ду бозӣ Истаравшан аз идомаи мусобиқа бенасиб монд. Хуҷанд ҳам дар ҳамин мусобиқа бозӣ дошт бо Вахш ва бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард ва ба даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон рохат гирифт ки онҳоро акнун бозӣ бо Равшан интизор аст. ва фикр мекунам имсол барои 50-солагии дастаи Хуҷанд онҳо ҳам дар лигаи олӣ ҳам дар ҷом ҳадафҳои хеле зиёд доранд. дӯстони азиз, ва дерби сӯхт миёни дастаҳои Истаравшан ва Хуҷанд дар сатҳи хеле баланд баргузор шуда истодааст. ростӣ ҳоло шумораи мухлисони дастаи Хуҷанд чандон зиёд нестанд, аммо онҳо аз дақиқаи аввал мебинем ки дастаи худро ташвиқ мекунанд. шумо мухлиси ашадии дастаи Хуҷанд ҳастед. хуб, чӣ интизор доред? ҳоло ҳисоб 0-1 аст ва фоидаи Хуҷанд. оё имкон ҳаст ки ҳамин ҳисобро нигоҳ доранд? мо метавонем бо як ду голи дигар занем. имкон ҳаст. имкон ҳаст. вақте ки дар дақиқаи дуюм Муҳаммадали Азизбоев голро мезад, уже ҳисоби бозӣ маълум буд, аммо мана Ҷаҳонгир Эргашев зад. ба ҳар сурат автогол шуд, ту ба бозигари Истаравшан расид ва ворди дарвоза шуд. ба фикри шумо ҳамин ҳисоб боқӣ мемонад ё Хуҷанд бо ҳисоби дигар ғалаба мекунад ё мусовӣ мешавад? худохоҳ ман ин бозиро ягон хеле пешгӯӣ ка намедонам, аз сабабе ки ин бози дерби Сардиски Овли аст, ин бози сахт мешавад. мо худохоҳ амили 3 очко гро мебурем. ман тош нишод гуфта наметавонам. худохоҳ мо ғалаба ки амиҷо Хуҷанд 3 очко гро мебурем. агар нагиронетон чӣ? ин бози аст. 8 сол нӯсоси мо ҳо бойдодигомо не, мо худохоҳ амиҷо 3 очко гро мебурем иншоалло. ин мавсим барои Хуҷанд ба фикри шумо хуб аст ё на? иншоалло ку 50 солага ҳаст, хаякун иншоалло ҳаракатомо кубок ба чемпион ба ҳаракат кардем нашуд. иншоалло ҳаракатомо кубок 50 солаги ба Қурғонтепа худохоҳ кубока насиб бошад мебиёрем иншоалло. мухлисои дастаи Хуҷанд ният доранд ки ҷоми Тоҷикистонро ба даст оваранд. хуб, ба ҳар сурат шанс дорад. азиз, аслан дар иҳотаи мухлисони Истаравшан будан ин як эҳсосоти хеле ва хеле баланд дорад, чунки мухлисони Истаравшан аз дақиқаи аввал то лаҳзаи охирин нобаста аз ҳисоби бозӣ ҳамеша тими худро ташвиқ мекунанд. дар назди мо яке аз роҳбарони фан-клуби дастаи Истаравшан қарор доранд. хуб, ҳисоб 0-1 аст. оё шумо бовар доред ки дастаи шумо метавонад ба бозӣ баргардад ва ҳисобро тағйир диҳад? худохоҳ боварӣ дорем, худохоҳ ғалаба мекунем. хуб, чӣ нарасида истодааст? аллакай 25 дақиқа сипарӣ мешавад. ба мо ҳозир Амирхон нарасида истодааст ва як намедонам чӣ
задосагиш надаромадост. чаро бозингарони ҷавон дар захира ҳастанд? барои мисол юнус исматуллоев бозингари собиқи дастаи наврасон, шаҳбон наимов, амили фарҳод ва чанди дигар. инҳоро акун проблема тренер мухлисо ҳал карда наметонем ва мо мехоҳем ки ҷавонон дар сафи Саравшан биёянд бозӣ кунанд ва номбардори ҳамин шаҳри Саравшани Бостонӣ бошанд. саломат бошед, муваффақият. умуман шумо бовар доред ки Саравшан ки ба ҳайси як аутсайдер аст дар чемпионат метавонад дар лигаи олӣ боқӣ монад? иншоалло дар лигаи олии Саравшан боқӣ мемонад агар ҳамин бозиро ғалаба кунад. аз ин бозӣ вобастагӣ дорад? ҳамин бозӣ вобастагӣ дорад. Саравшан имсол аллакай дар як дерби мағлуб шуд дар майдони Хуҷанд. ҳоло агар мағлуб шавад ба назари шумо чӣ рух медиҳад барои дастаи Саравшан? ба назари ман дастаи Саравшан ба лигаи якум меравад агар ҳамин бозиро бой кунад. агар аз Хуҷанд мағлуб шавад. дӯстони азиз, мунтазир мешавем, вақти хеле зиёд дар пеш аст. як лаҳза чанд дақиқа метавонад дар футбол тағйир биёбад. ин анбӯҳи зиёди мухлисоне ки айни ҳол мебинед ва инҳо омода ҳастанд ки дастаи худро то лаҳзаи охирин дастгирӣ кунанд. мисол ба дохили ҷаримагоҳ зарба ва дарҳол ду нафар ба назди омаданд то тӯбро бигиранд. дар ин ҳамла бозигарони Саравшан метавонанд муваффақ шаванд. дарвозабон хато мекунад, фурсати беҳтарин барои гол задан. ҳарчи зудтар бояд зарба зада шавад. зарба ва на тӯб ба дарвозавор намешавад. Дарко Исайлович тӯбро аз партоп ба канор. Асадбек Зиёзода ирсолиё ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯб. дӯстони азиз, новобаста аз он ки Саравшан дар зинаи охири ҷадвали чемпионат ҳаст, мухлисони дастаи Саравшан бубинед ки дар варзишгоҳ хеле зиёд ҳастанд ва онҳо дастаи худро дастгирӣ мекунанд. ин маънои онро дорад ки дилхоҳ мухлисе ки дастааш дар кадом мавқеъ набошад мехоҳад ки дастаи онҳо дар зинаҳои баланди ҷадвал қарор бигирад ва баромади аъло дар лигаи олӣ ва ҷоми Тоҷикистон нишон диҳад. чаро дастаи Саравшан айни ҳол баромади хуб надорад? худо хад оянда намнишори 8 бозӣ 10 бозӣ дигар ҳаст. мо боварӣ дорем ки Саравшан дар лигаи олӣ боқӣ мемонад ва худо хад олӣ ғалабаҳо дар пеш аст. бовар доред? бовар дорам иншоалло. агар рафту аз Хуҷанд мағлуб шавад чӣ? аз Хуҷанд мағлуб худо хад аввалаш худо мебурад, лекин хоб бо ғалаба хоб бо бохт мо бои Саравшанем. муваффақият ба шумо ва Саравшан. ба фикри шумо чӣ ба Саравшан дар мавсими мисола натиҷааш хуб нест? натиҷаҳои Саравшан дар ин сол чӣ ба хуб нест? барои чӣ? ба фикри шумо чӣ ба мураббиё дар Саравшан зуд иваз мешавад? бовар дорад ки Саравшан дар лигаи олӣ боқӣ мемонад? боварӣ дорем. бозӣ дар авҷи хеле ва хеле баланд аст. Саравшан бозиро бохта истодааст. тиме ки вазъияташ дар миёни дастаҳои лигаи олӣ хеле бад аст, чунки онҳо дар зинаи 12-уми ҷадвали чемпионат қарор доранд. бояд ишора кард ки дар марҳилаи дуюми чемпионат дар равзанаи гузариши футболбозон Саравшан якчанд бозингаронро аз Африқо ба ҳайати даста ҷалб кард. тими Хуҷанд бошад, якчанд бозингаронро боз ҳам аз кишварҳои Балкан ба ҳайати худ ҷалб намуд ва мебинем ки идомаи рақобатҳои ҳар ду даста бо ин бозингарон чӣ гуна мешавад. зеро ба андешаи коршиносон Хуҷанд футболбозони хуб дошт ки аз даста рафтанд, вале боз бозингароне овард ки аз ҳамон кишварҳо ҳастанд ва мебинем ки бо ин бозингарон Хуҷанд ва Саравшан ба чӣ натиҷаҳо ноил мешаванд. баъди чанд дақиқа қисми аввал ҷамъбаҳс мешавад. ба фикри шумо чаро Саравшан наметавонад дарвозаи Хуҷандро рахна кунад? омад накарос Саравшан ба худо хоҳад дуюм қисма ҳамаш нағз мешавад. ғалаба мехоҳем. ниятомо ҳамин. чаро омад намекунад? ҳамин мавсим фикр мекунам барои Саравшан яке аз мавсимҳои бад аст, не? ин футбол аст. худо хоҳад нағз мешавад. бовар доред ки Саравшан натиҷааш хуб мешавад? худо хоҳад дуюм қисма қоил мекунад.
шумо дар ҳар бозии Сарафшан варзишгоҳ меоед? ҳама ин дуюм бози омдосиам. чанд сол шуд мухлиси Сарафшан? Ахурдин. аз хурдӣ чанд сола будед? Эку баъд аз армия солҳои 90 боло де. яъне қариб 36 сол мешавад. Бале, бале. муваффақият. Раҳмат. дӯстои азиз, аз мухлисони Сарафшан мо бештар аз онҳое ки синну солашон то ба ҷое расидааст пурсон шудем ки чаро Сарафшан муваффақ нашуда истодааст, чаро Сарафшан дар зинаи охир аст. акнун аз як ҷавони дигар ки оло дар варзишгоҳ қарор доранд пурсон мешавем ки сабаби ҳамин нокомиҳои дастаи Сарафшан дар чӣ бошад? ба назари шумо ҳамчун мухлис. сабаби нокомиҳо ин ба фикри ман иваз шудани сармураббӣ. Аллакай ин сеюмин сармураббӣ ҳастанд дар даста дар имсола мавсим. хуб мешуд ки ҳамун мураббии аввал Шералӣ Бобоқулов дастаро роҳбарӣ мекарданду ҳамун мураббӣ меистоданд, шояд ки даста натиҷаҳои хуб нишон медод. лекин натиҷааш хуб набуд ку? натиҷаҳо хуб набуд, аммо меистоданд, имконият медоданд, шояд хуб мешуд. яъне фазои дастаи хуб дарк Бале, мекарданд. бале, ба ҳамин назари тавр. шумо сабаби асосии бохти Сарафшан ҳамин аст. бале ҳамин тавр. ҳоло ҳисоб 1-0 аст. Сарафшан чанд фурсат ҳам дошт вале хуб истифода бурда натавонист. умед ҳаст ки онҳо метавонанд дар ин бозӣ натиҷаи хуб гиранд? бале имрӯз аз дигар бозиҳо дида, аз дигар бозиҳое ки гузашта имрӯз Сарафшан хубтар бозӣ карда истодааст, дар хати ҳамла бисёртар қарор дорад ва мо умед бар он дорем ки албатта ки гол мезанад ва таи хато накунам 6 соли охир ё 7 соли охир дар дерби Суғдзамин Сарафшан ғалаба накардааст. мо имрӯз мехоҳем ки Сарафшан ғалаба кунад ва боз ҳам дили мухлисонро, боварии мухлисоне ки мебинед инҷо мухлисони Сарафшан хеле зиёд аст, боварии мухлисонро боз ҳам ба даст оварда бошад ки аллакай мухлисон хеле дилшикаста ҳастанд ва хатари аз лигаи олӣ рафтани Сарафшан ҳам ҳаст. аз ин сабаб мо мехоҳем ки ҳадди аққал имсол ҳам мавсимро дар зинаи даҳум ҷамъбаст карда бошад ва боз ҳам солҳои оянда мехоҳем ки дар қатори дастаи Истиқлолу Равшану Вахшу Осилот дар панҷгона бошад. бале ба ҳар сурат мо ҳам мехоҳем ки Сарафшан бозии хуб нишон диҳад, дили мухлисон ба ҳар сурат гармтар шавад. ҳоло агар хато накунам наздики 7-8 ҳазор мухлис дар варзишгоҳ ҳастанд. агар Сарафшан раваду дар ин бозӣ ҳам муваффақ нашавад, ин метавонад хатарзор гардад барои Сарафшан, махсусан дар мавқеъгирии онҳо дар ҷадвали мусобиқа ки дар зинаи охир ҳастанд. муваффақият ба шумо ва ба Сарафшан. пасё зарбоз фосилаи дур иҷро мешавад. ин Саидшоҳ Бозоров аст. пасё ба Садбек Зиёзода ки дар мавқеи холӣ қарор дошт, зарба ҳам иҷро кард. дарвозабон тавонист ин зарбаро бартараф созад, тавонист ӯро ба дастаош бирасонад. ин ба ҳуҷуми ҷавобии дастаи Сарафшан меорад. партов ба дохили ҷарима, Зорпов дарвоза по دادم گیره بدرار اون اوجا رفت 4 بگیرش 4 اوگل سبست اون اوگل اکرو дӯстони азиз, ин студияи сайёри шабакаи варзиш аст ки бозиҳои футбол дар доираи рақобатҳои лигаи олӣ, умуман мусобиқаҳои Африка баргузор мешавад ва дар назди ман Султон Барзидиев аст, режиссёри бозиҳо, коргардон аслан, хатм карда яке аз муваффақтарин донишгоҳҳои Русия аст. хуб Султон, дерби Суғд аст, бозии Сарафшан Хуҷанд. хуб ба ҳар сурат ҳоло ҳамин бозиҳо, сатҳи ҳамин бозиҳо аз бозиҳое ки Африка мешавад, масалан бозиҳои сатҳи байналмилалӣ чӣ фарқият дорад? Так, еще раз всем салам алейкум. Я думаю, что касается вопроса отличия АФК от наших внутренних чемпионатов, я думаю, все-таки само уже вопрос понятен, так как АФК это немного другой уровень. Там привлечены совсем разные категории, там и про профессиональных футболистов, и там топ-клубов там. И я думаю, отличие, скорее всего, от финансирования, в первую очередь, качество полей, качество игроков, внимание зрителей, болельщиков. И этим все связано, например, уровень футбола. баъзе аз мухлисон масалан бозиҳои чемпионати Тоҷикистон мешавад, сахт интиқод мекунанд, мегӯянд ки дар баъзе лаҳзаҳо хуб намоиш намедиҳанд, баъзе ҳолатҳое мешавад ки мечаспад. сабаб дар чӣ аст ва чаро ин гуна аст? Ну, зрителей наших тоже можно понять, но и в ту же очередь нас тоже можно понять, так как технически у нас мы с каждым годом хотим, чтобы техническое обслуживание у нас было получше, чтобы показать зрителям
хороший, качественный футбол. Но также это потому, что у нас мало камер. Что еще сказать? خب дар бозӣ ҳамин рӯза бо чанд дастгоҳи наварбардорӣ бозӣ пахш шуда истодааст, чунки баъзе бинандаҳо намедонанд ки бо чанд камера масалан шабакаи варзиш футбол бозиҳоро пахш мекунад. Ну, по идее, например, у нас 6-7 камер используется. Например, на финалах Суперкубка высшей лиги АФК мы используем где-то 12-13 камер. А каждый высшей лиги матчи мы используем где-то 5-6 камер, но так как сегодня еще параллельно мы телевизион Варзиш показывает чемпионат мира по Гуш-Сингири, в связи с этим мы показываем сейчас 4 камерами. дӯстони азиз бо 4 дастгоҳи наварбардорӣ пахши мустақим рафта истодааст. барои ҳамин дӯстони азиз мухлисон ё тамошобинони шабакаҳои варзишу футбол шуморо ҳам фаҳмидан мумкин аст, лекин моро ҳам фаҳмед. барои мо шориҳон хеле осон аст нигоҳ кардани бозӣ ва шаҳр додан, вале ҳолати техникӣ ҳамин гуна аст. дӯстони азиз, барои ҳамин барои коргардон будани шоре комментатори бозӣ дар вардишгоҳ хубтар аст ёки дар утоқи корӣ? Нет, конечно же, слушать комментатора это очень важно для нас, потому что то, что рассказываете комментатор, мы это слышим, мы это показываем зрителю, и вот эта связь между режиссером и комментатором, это уже очень хорошая связь, и мы через это можем показать зрителю хорошую картинку. Например, что просит комментатор, мы даем эту картинку, это ведь зритель. Комментатор лучше чувствует зрителя, я думаю, например, что хочет зритель, например, от футбола. И он это рассказывает, мы это показываем. Так лучше, например. дӯстони азиз, муваффақият мехоҳем ба гурӯҳи техникӣ ки хеле кори душворо ба роҳ мемонанд барои бинандаҳо, барои онҳое ки футболро тамошо мекунанд. муваффақият ба шумо. қисми дуюми бозӣ аллакай ҷараён дорад. андаке дар вардишгоҳи Истаравшан нидои мухлисон оромтар шуд, чунки ҳисоб 2-0 ба фоидаи Хуҷанд ҷараён дорад, вале фикр мекунам ҳоло анбӯҳи зиёди мухлисони дастаи Истаравшан дар вардишгоҳ ҳастанд, аз вардишгоҳ берун намешаванд ва умед доранд ки то лаҳзаи охирин дастаи дӯстдоштаи онҳо метавонад натиҷаи хуб ба даст оварад. аммо мушкилиҳо дар Истаравшан хеле ва хеле зиёданд. инак севумин мураббӣ дар мавсими имсола ҳоло иваз шуд. мураббии аввал аз Узбекистон буд, Шералӣ Бобоқулов, баъд аз натиҷаи бад тимро тарк гуфт. баъдан Амин Супонӣ омад, дар чанд давр ӯ сармураббӣ буд ва ӯ ҳам аз даста рафт ва ҳоло Нумон Ҳасанов, мураббие ки қаблан ҳам дар ин даста фаъолият карда буд ва агар хато накунам бори севум инак боз ба Истаравшан омад ва агар имрӯз Истаравшан ба бохт дучор ояд, фикр мекунам барои мураббӣ ҳам хеле душвор хоҳад буд. яке аз мухлисони ашаддии дастаи Хуҷанд, фикр мекунам зиёда аз 10-15 сол шуд ҳамеша дар бозиҳои дастаи 2008. муваффақияти Хуҷанд дар ҳамин бозӣ чӣ буд ба фикри шумо? дерби ҳама вақт тайёри дига хеле мегузарад. мо чанд соли охир ресин, қариб 7 сол ресин, Истаравшанро ҳам дар хонаи худомо ҳам дар сафар мағлуб кард истодем. аммо бозингарон зуд иваз мешаванд дар ҳайати дастаи Хуҷанд. ин ба натиҷаи даста таъсир намерасонад ба андеша як мухлис? бале, таъсири хеле калон мерасонад, на ба дастаи Хуҷанд, балки ба ҳама даста. аммо чаро Хуҷанд дар пойгаи чемпионӣ муваффақ нашуда истодааст? умуман дар таҷрибаи худ инак давоми 20 сол мешавад Хуҷанд чемпион шуда наметавонад. бале, ҳамин тавр худо хоҳад амин сол иншоалло кубика мегирем, ҷоми Тоҷикистонро соли оянда чемпионат ҳаракат мекунем, худо хоҳад. муваффақият. این بازی را سیاد زیندینوف حکمی میکند. باید با این حمله متوجه شویم. ضربه و گل. محمد علی عزیزباєв توپ را به دروازه وارد میکند ولی او گل خود را جشن نمیگیرد. متوجه بگردیم
аз оғоз агар ҳамин ҳуҷум ҳалаи навбатӣ бозам маҳмадали азизбоев навбат ҳалаи навбатӣ партоб ба дохили ҷарима гол зарба ва ин зорабои Никола Эскич буд. Дар қисми дуввум ягон ҳолати хавфноки дастаи Истарошанро дар хотир надорам. Ин метавонад ҳамон ҳолати хавфнок бошад. Имконияти хуб ва инҷо ҳам дарвозабон тӯбро мегирад. фурсати хуб, зарба иҷро мешавад ва ин ҳолат ҳам бартараф карда шуд. тӯб то ба дарвозабон нарасид. мо боргар ба ҳамин вазъият мутаваҷҷеҳ мешавем. инҷо ишора ба он мегардад ки тӯб ба дасти вақт хеле кам боқӣ мондааст то анҷоми рақобат. маълум аст ки назар ба мухлисони Истарошан, рӯҳияи мухлисони Хуҷанд хеле хуб аст. аллакай ханда дар лабони онҳо аст, чунки ҳисоб 2-0 аст ва инак дар мавсими имсола Хуҷанд боз ҳам дар дерби пешсаф аст. пешсаф аст, бозиҳоро бо ғалаба анҷом медиҳад, аммо дар пойгаи чемпионӣ нест Хуҷанд. чаро? Хуҷанд худо хоҳад мешавад. имсол чемпион худо хоҳад ҳараката мо ҳай. дар кадом мусобиқа чемпион? дар мусобиқаи ҳамин лигаи олӣ? лигаи олӣ чемпион худо хоҳад мешим. шанса мо ҳаст. худо хоҳад Хуҷанд ба пеш. ғалаба интизор мо бовори мо ҳай. тренер бозингарони ҳам бовори мо ҳаст. худо агар хоҳад чемпион. ба ҳар сурат бозӣ мекунем. ба ҳар сурат имсол соли ҷашнӣ аст барои Хуҷанд, 50-солагӣ. фикр мекунам бозиҳои Хуҷанд хеле хуб мешавад ва дар пеш аст ва мухлисони худро хушҳол мекунад. ҳисоб 2-0 шуд. шумо розӣ? розӣ. худо хоҳад бо яхта мезанем. 3-0 мешавад. худо хоҳад мо уже шод фарқа не 3 очко гирем шуд. ин дерби аст. ин дерби ҳама вақт тайёри дига мешавад. худо хоҳад мо ҳаминҷа Хуҷанд 3 очко гирем хурсанда мо мебурем. чунин ба назар мерасад ки солҳои охир дар дерби Хуҷанд муваффақ шуда истодааст. албатта мо худо шукр дар бозии 16 бозӣ имрӯзаки 16 бозӣ дерби қатъи против Истарошан дутта мехе бойдодагӣ. яъне ба назари шумо Хуҷанд солҳои охир пурқувваттар шудааст? албатта пурқувват шуда истодааст. бо айн ҳам лекин чизе намерасад барои Хуҷанд. махсусан дар пойгаи чемпионӣ масалан Хуҷанд солҳои охир ҳоло рақобатпазир нашуда истодааст. не худо шукр мо ҳама ҷо мерасду. ба фикри шахсии ман омад накарда истодааст. омад накарда истодааст. худо хоҳад ки имсол иншоллоҳ 50 солаги ҷоми ҷаҳонро мо аввақш мебиёрем. ҷоми Тоҷикистон. ҷоми Тоҷикистон аммо бохтар рафта мебиёрем иншоллоҳ. ҷоми ҷаҳон гуфтед, ман дар ҳайрат шудам. узр ман сал калам гарам ин дерби уже победа уже ман эмоция баланд. эмоция баланд уже хурсандии ман уже тайёре. муваффақият. охири бозӣ дар бозиҳои даври 15 ва дастаи Хуҷанд бошад бо дастаи Сардор бозӣ худро баргузор мекунад. замин ба анҷом мерасад бо ҳисоби 2-0. ин бозӣ ҷамъбаст дар умум фикр мекунам ин дерби назар ба дерби гузашта душвортар буд, не? душвортар буд. қисми якум хеле азоб кашидем. баъде ки якум гола шидем, баъди 15 минут то 45 минута абарона шидем. хай дуюм тайм раздевалка дад, тренер подсказка кард, биромадем я бозии хуб нишон додем. чӣ гуфт дар танаффус мураббӣ? мураббӣ гуфт ки худтона ҷиқен, ҳаракат кунед, то 15 минута чӣ хел бозӣ карден, момент карден, ҳаму хел бозӣ кунед, ҳамаш нағз меша. гуфт биромадем, гуфти мураббия кардем, бозиро ғалаба кардем. муваффақият ба шумо дар бозии оянда. саломат. ҷаҳонгир Эргашев нафаре ки дар голи аввали дастаи Хуҷанд саҳми хеле арзанда гузошт. проход ман намедонам хай месси нею ба ҳар соат проходи бисёр хуб буд. андешаи шумо вобаста ба бозӣ чӣ гуна аст? бозӣ хеле мушкил буд, барое ки дербиаи ҳама медонад ки командаи Истарошан қатъи мо на танҳо Истарошан ва вилояти Суғд қатъи фақат мушкил мешавад. мо хеле шод ҳастем ки ғалаба ба даст овардем. ташаккури зиёд ба мухлисон мегӯем ки омада дастгирӣ кардан. баъди иваз шудан ягон эҳсосоти дигар фаро нагирифт ки чаро масалан? не, тактически иваз тактически буд. ба ҷои ман защитник даромад. гуфти урусо тренеру видне. муваффақият барои кор. салом. бозӣ ба анҷом расид. дӯстони азиз, сармураббии дастаи Хуҷанд Милан Милованович мутахассиси хориҷӣ аст ва андешаи он касро вобаста ба ин бозӣ мешунавем ки чӣ сабаб шуд. в чём сила Хуҷанд на этот матч?
и у нас сила у хорошей коллективной командной игры. У хорошей командной игры и есть индивидуально хороших игроков. Видите, сегодня Азизбоев забил гол, Гаруба пар контратака сделал тоже. И там, где надо, у нас командная игра со штрафной до штрафной, но там, где решается у обороны и у атаки, есть и качество у нас. И я очень доволен с этим. Не пропустили еще одну, я думаю, последние 6 игр 1 гол пропустили, а забили 2 на въезде против одной команды, которая очень понравилась, хорошо играли сегодня. И желаю им удачи в период, чтобы остались в высшей лиге. Давно Нергашев не был в составе? Потому что кубок у нас просто давно Нергашев. С Равшаном, да? С Равшаном следующей неделе. И я просто договорился с Давроном, чтобы отдыхал. У нас есть замена хороших. И так договорились, думал, чтобы играл чуть-чуть 10-15 минут, но не было нужно на 2-0 за нас, не было нужно, чтобы Даврон играл, поэтому надеюсь, что он будет свежий против Равшана. инак охирин дерби суғд миёни дастаҳои Исаравшан ва Хуҷанд ба анҷом расид ва боз ҳам бо ғалабаи дастаи Хуҷанд бо ҳисоби 2-0. акнун ҳар ду дастаро бозиҳои хеле душвор дар пеш аст. Исаравшан баъд аз чанд рӯз бозии мавқуфмондаро дар сафар муқобилаи Регартадас баргузор мекунад. мо медонем ки Регартадас дар кадом вазъ аст ва дастаи Хуҷанд бошад бо Равшан дар бозии аввали даври нимниҳои ҷоми кишвар рақобат хоҳад кард. ба ҳар ду даста мо муваффақият мехоҳем. ин буд барномаи Пари Лайф ки манзури шумо гардид аз дерби суғд. хайр. Пари